салом дӯстон, инак мо тасмим гирифтем ки дар бораи бозии ҷавобии даври чорякниҳоии Лигаи Чемпионҳо миёни Барселона ва ПСЖ чанд маълумоти ҷолибро пешниҳод созем. Замоне ки Барселона ва ПСЖ рақиби ҳамдигар шуданд, бисёриҳо гуфтанд ки барои каталониҳо боз довари олмонӣ ҷаноби Айтекин лозим мешавад, аммо дар вохӯрии аввал Айтекин лозим нашуд. Шогирдони Хави дар Париж бо ҳисоби 2-3 ғалаба карданд. Ҳарчанд дар бозии аввал дастаи Луис Энрике довталаб барои ғалаба маҳсуб мешуд, аммо Килиан Мбаппе ки ба дарвозаи тамоми дастаҳои фаронсавӣ гол мезанад, 5 соли охир аст ки чипташ ба Мадрид ҳеҷ омода намешавад. Дар муқобили Барса дар майдон буд ё не намедонам. Пас аз он ки Хави эълон намуд ки Барселонаро тарк мекунад, дар 13 бозии охир даста шикаст намехӯрад. Шояд легендаи Барса махсус чунин гуфтааст ки шогирдонашро ба нанг орад. Бартарии як гол кафолати роҳхати даври нимниҳоиро дода наметавонад. Парижиҳо мегӯянд бозии ҷавобӣ низ барои Барселона рақобати хонагӣ нест, зеро феълан дар Камп Nou корҳои таъмирӣ мегузарад ва Барселона ин дидорро дар майдони Олимпӣ анҷом медиҳад. Бозгашти ду футболбози асосӣ Де Йонг ва Педри ба Барселона қувваи иловагӣ бахшид ва маҳз кӯмаки онҳо ба даста дар бозии аввал ғалаба овард. Дар Париж ду нафар сахт мехостанд ки Барселонаро шикаст бидиҳанд. Ин аввал Луис Энрике ва дуюм Усмон Дембеле буд, зеро барои онҳо ғалаба бар муқобили собиқ дастаи худ як мояи ифтихор ҳам мешуд. Ашраф Ҳакимӣ дигарбора ба майдон омадааст ва бар муқобили Барселона акнун бозӣ мекунад. Парижиҳо яке аз беҳтарин дастаҳо дар бозиҳои сафарӣ ном бурда мешавад, зеро дар 14 бозии охир онҳо шикаст нахӯрданд. таҳлилгарон бар он назар аст ки бозии ҷавобӣ низ сергол мешавад, зеро ҳарду даста хатти ҳамлаи пурқувват дорад ва ПСЖ ба ҷуз аз ҳуҷум ва кӯшиши голзанӣ дигар роҳе надорад. оё дар бозии ҷавобӣ низ садди роҳи Мбаппе ва ҳамдастаҳои ӯ гирифта мешавад ё не? Шумо чӣ фикр доред? Дар поёни ин видео назари худро бинависед. Хайр, то дидорҳои навбатӣ.